در شرایط تحولات با سرعت جهانی معاصر که اقتصادیات بیش از هر دوره دیگر به روندهای دموگرافی و توازن اجتماعی وابستگی پیدا نموده است، نقش دانشمندان ساحه ماکرواقتصاد اهمیت ویژه کسب می‌کند. قهرمان امروزه برنامه نمونه روشن پیوند تحقیقات نظریوی با نیازهای واقعی اقتصاد ملی محسوب یافته. از زمره محققان است که مسئله‌های ماکرواقتصاد و دموگرافی اقتصادی را نه تنها همچون فنی نظریوی بلکه همچون متد تحکیم سیاست دولتی و تأمین رشد استوار ارزیابی می‌کند. راه علمی قهرمان امروزه برنامه ما نشان می‌دهد که اقتصاد تنها مجموع رقم‌ها نیست، بلکه علم سرنوشت ملت است. علمی که با تحلیل درست می‌تواند دورنمای رشد را مشخص و سیاست اقتصادی را هدفمند سازد. درود بینندگان عزیز و گرامی، در ادامه با ما باشید و از روزگار علمی این عالم آشنا گردید. رشد استوار هر یک دولت پیش از همه به پایه‌های مستحکم علمی و تحلیلی تکیه می‌کند. اقتصاد ملی که نظام مرکب روندهای استحصالی، اجتماعی و دموگرافی را در بر می‌گیرد، بدون تحقیقات عمیق و خلاصه‌های علمی نمی‌تواند به سمت درست روانه گردد. خصوصاً در شرایط تغییریابی با سرعت جهانی، نقش علم ماکرواقتصاد و دموگرافی اقتصادی اهمیت استراتژیک کسب می‌کند. در همین زمینه فعالیت علمی دکتر علم‌های اقتصادی پروفسور لطف‌الله سیدمرادزاده همچون نمونه اقتصادشناس تحلیلگر ارزیابی می‌شود. تجربه چندین ساله تحقیقاتی و آموزگاری او در تشکل مکتب معاصر اقتصادشناسی ملی سهم نظررس گذاشته است. انتخاب ساحه اقتصاد برایش تصادفی نبود. او در این جاده راه پدر را انتخاب نمود. از دوره دانشجویی مسئله‌های رشد اقتصادی ملی، رابطه نشان دهنده‌های آماری با سطح زندگی اهالی و تأثیر روندهای دموگرافی به بازار مهنت دقت او را جلب می‌کردند. محض درک آن که اقتصاد سرنوشت اجتماعی جامعه را معین می‌کند، او را به سمت ماکرواقتصاد راهنمایی نمود. مکتب ختم کردم، در برای انتخابات کسب پدر اکادمیک خیبلو سید مرادов گفتن که اگر توانی کسب من انتخاب کن، من بسیار خرسند میشم. مادرم توصیه کردن که همین کسب پدر باید انتخاب کنی و دوام کارش کنی. همین انتخاب کردم. در مسکو رفته خوانده، در دانشگاه دولتی مسکو ختم کردم. پدر بسیار بسیار خرسند بودن با در این انتخاب من. و در همون دانشگاه نامزدی من حمایت کردم، آمده بودن اشتراک کردن. تا حال من یادم هست که در نزد همه شورای دسستانی تشکر زیاد گفتم برای تربیت فرزند. پدر بسیار آدم بزرگ بودن، دائم تاکید میکردن که اگر توانی در این زندگانی مناسبت نسل کنی با مردم، کارت پیش برد. همین شعار برای من دائم بود. این مادرم چنین مادر عزیز من هم خیلی میگفتن، در همین محیط تربیت یافتیم. ما با استاد لطف‌الله حبیب‌الله از سال 1981 آشناییم. وقتی که ما از دانشگاه اینجایی و از دانشگاه مسکو به اینجا آمدن و یک وقت ما کار رو شروع کردیم در دانشگاه دولتی تاجیکستان و اون کس در کافدرای نظریه اقتصادی بودن و من در کافدرای مالیه و قرض. و خب برابر هم فعالیت اقتصادی داشتیم، هم فعالیت علمی و تاکید باید کرد که او از من بیشتر به علم خود رو بخشید، چون که من بعدی از مسکو برگشتم به اقتصادیات رفتم و او در دانشگاه ماند و اصلا حیاتی او در دانشگاه و در علاقمندی به علم گذشته است. او اقتصادچی اصیل است، او از عائله اقتصادچی ها است. پدرش اکادمیک حبیب الله سید مرادов یک از شخصان نامدار ساحه علمی اقتصادی وطن ما است و این در همون روحیه، در همون محیط اقتصادی به وایه رسیده است و در یکی از دانشگاه بهترین آن زمان که دانشگاه دولتی مسکو نام داشت تحصیل کرده است و بعدا در مکتب اقتصادی
علمی تاجیکستان فعالیت علمی کرده است و حیات خود را به علم اقتصادی بخشیده است. سمت‌های اساسی تحقیقات پروفسور لطفالله سیدمرادزاده ماکرواقتصاد، سیاست اجتماعی، بازار مهنت، مهاجرت مهنتی و مسئله‌های رشد استوار می‌باشند. او اقتصاد را همچون نظام مرکب وابستگی‌های متقابل می‌آموزد. در محور تحقیقات او مسئله مطابق سازی سیاست اقتصادی با روندهای دموگرافیک قرار دارد. تحقیقات او بیشتر خصوصیت عملی داشته و پیشنهاد توصیه‌ها برای تکمیل سیاست دولتی روانه گردیده است. در آغاز فعالیت علمی برای من یک شخص عجیب در دانشگاه دولتی مسکو من واخورده بودم. اون کس راهبر کار دیپلمی من بودن، نوریف رستم محمود، دکتر علم اقتصادی، پروفسور در دانشگاه دولتی مسکو درس میدادن. با اون کس چندین بار صحبت داشتم و خواهش کردم که با من راهنمایی کنن راهبر علمی شوم و درباره اقتصاد شرق اون یکون تحلیل کنیم، کارهای علمی بریم و یا پیشنهاد کردن که بیاد از قدیم سر کنیم، از هندوستان، از دولت فارسیان و همین مشغول شده بودم. لیکن این تاریخ بود. نظام اقتصادی اون دوره، نظام اقتصادی هندوستان، نظام اقتصادی دولت‌های عربستان، دوره فارس، من بسیار مشغول بودم و با کدام مقصد؟ با مقصدی که ما باید اون چیزی که خواندیم در دانشگاه، ما باید همون نظریه‌های اساسی که در دانشگاه میدونستم پیدا کنیم، اون تصورات پیدا کردیم، می‌خواستم که مقایسه کنم با دولت‌های شرق. در همین حالت کار دیپلمی از من پیش از کار حمایت کار دیپلمی در انستیتوت شهرشناسی مسکو نیم سال کار کردم. در کتابخانه‌شون، در آرخیوشون کار کردم. دیپلمم درباره هندوستان بود، درباره اقتصاد بازرگانی، تشکل اقتصاد بازرگانی هندوستان و بازار مهنتی در هندوستان. بعد از حمایت دیپلم راهبر علمی من محترم رستم محمودович نوریف توصیه دادن که بیا اکنون این آموختی، دولت‌های شرق آموختی، دولت‌های هندوستان آموختی، نظام اقتصادیشون آموختی، اکنون بیاسته به تاجیکستان مشغول شد. و من با اقتصاد تاجیکستان مشغول شدم. کار نامزدی ما درباره هندوستان حمایت کردم، کار دکتری ما درباره تاجیکستان، درباره اقتصاد ملی تاجیکستان عزیز خودم و پدرم استادم از من همین امیدوار بودن، بنابراین من همین مشغول شدم. فعالیت علمی ایجادی عضوی وابسته اکادمی ملی علم‌های تاجیکستان دکتر علم‌های اقتصادی پروفسور سیدمرادزاده لطفالله حبیب الله در دوران به حیث راهبر انستیتوت اقتصادیات و دموگرافیا بودنشان در سالهای 2015 و 20 برای ما کارمندان همون دوره بسیار یک خاطرمان بود. محض با دستگیری استاد و تعیین کردن استاد به حیث دیرکتور انستیتوت اقتصادیات و دموگرافیا اکادمی ملی علم‌های تاجیکستان در انستیتوت 6 شعبه‌های نو تأسیس داده شدند و در دوره این 6 شعبه‌ها موضوع‌های علمی تحقیقاتی که زمان معاصر بررسی کردند و همچنین محض با زحمت و تلاش‌های به واسطه استاد سیدمرادزاده لطفالله حبیب الله بود که برای تهیه برنامه دولتی به مانند استراتژی ملی رشد جمهوری تاجیکستان برای دوره تا سال 2030 و اینچنین تهیه برنامه میان مهلت رشد جمهوری تاجیکستان برای دوره تا سال 2016 و 20 و اینچنین 21 و 25 محض کارمندان انستیتوت اقتصادیات و دموگرافیا سهم نظررسی خودشان را گذاشتند. فعالیت کاری پروفسور لطفالله سیدمرادزاده با فعالیت علمی هم قدم رشد یافته است. او در مؤسسه‌های تحصیلات عالی کشور و ساختارهای تحقیقاتی فعالیت نموده در تهیه برنامه‌های تعلیمی و علمی سهم گذاشته است. در وظیفه‌های گوناگون علمی و مأموری فعالیت او به هماهنگسازی تحقیقات اقتصادی و تطبیق آنها در عمل روانه گردیده است. همچون راهبر و تشکیلاتچی علم او همیشه تلاش نموده است که محیط سالم تحقیقاتی فراهم آورد. فعالیت کاری من از سال 81 شروع شد. بعد از ختم دانشگاه دولتی مسکو من به دانشگاه ملی تاجیکستان برگشتم و همچون در حیث اسیستنت کافدره
иқтисоди сиёсӣ он давра фаъолиятам сар кардам ва баъд аз чанд давра муаллими калон шудам, баъд дотсент шудам. баъд аз дотсент интихоб шуданам ба кафедраи фаъолияти берунии иқтисодӣ гузаштам. дар он давра мудири кафедраи мо дар иқтисоди сиёсӣ профессор Муҳаммадназарбеков ва Мавдиёр Назариш буданд. аз он кор мо бисёр чизо омӯхтем. ҳатто ман баъзе вақт барои шогирдои худам он усулҳое ки мо тарбия карда истифода мебарам. баъд дар кафедраи фаъолияти берунии иқтисодӣ устоди мон Мурод Назариш Худҳуиев буданд ва якумин гурӯҳе ки ба ин фан машғул шуда буд дар донишгоҳ моҳон дарс дода будем. дар ҳамин гурӯҳ 25 кас буданд. мо бе китоб набуд, китоби махсус мо надоштем, китоб менавиштем, китобҳое рафтем дар дигар давлатҳо китобҳое пайдо карда ба забони англисӣ, ба забони французӣ тарҷумааш мекардем, ба бачаҳо пешниҳод мекунем ки ин як давраи аҷиб буд. агар ки ҳамчун олим дар бори Саид Муродзода гап занем, ин яке аз олимони аслии иқтисодчии Тоҷикистон гӯем хато намекунем. гарчанде ки ин шахс тамоми зинаҳои хизмати зинаҳои баландпоя гузаштанд, аз оилаи яке аз оилаи бузург ҳастанд, дигар нашуданд. челе ки мо аз давраи ҷавонӣ шинос шуда будем, ҳамин хел хислатҳошон монданд. тағйироти дигар нашуд. натиҷаҳои таҳқиқоти профессор Лутфулло Саидмуродзода бештар дар соҳаҳои сиёсати иҷтимоӣ, танзими бозори меҳнат ва барномаҳои рушди иқтисодӣ татбиқ гардиданд. натиҷаҳои илмӣ ӯ нишон медиҳанд, ки ҳамоҳангсозии сиёсати демографӣ ва иқтисодӣ метавонад сатҳи бекориро коҳиш дода, имкониятҳои нави истеҳсолиро фароҳам оварад. рисолаи доктории ӯ ба масъалаҳои калидии иқтисоди миллӣ бахшида шуда, роҳҳои такмили механизмҳои танзими давлатӣ дар шароити иқтисоди гузаришро таҳлил намудааст. дар ин таҳқиқот моделҳои иқтисодӣ пешниҳод гардиданд, ки таъсири тағйироти демографиро ба рушди макроиқтисодӣ арзёбӣ мекунанд. ӯ бо истифода аз таҳлили оморӣ ва муқоисавӣ натиҷаҳои илмии асоснок пешниҳод намуда, пас аз дифоъ унвони доктори илмҳои иқтисодиро сазовор гардидааст. рашид, таҳқиқоти ман пеш аз ҳама дар рушди назарияи илми иқтисод, чунки ман назариячӣ ҳастам, дар илми иқтисод назариячӣ ҳастам, худам ҳамин хел ҳисоб мекунам. лекин ба баъзе масъалаҳое ки дар кори илмӣ мебардоштам, ҳолиам бардошта истодам, ин бисёр масъалаҳои ҷиддии иқтисодӣ аст. пеш аз ҳама масалан ба низом даровардани ё ба истифода додани сиёсати иқтисодии пешгирикунанда дар иқтисоди ҷумҳурии Тоҷикистон, чунки ин дар ҷаҳони ниҳоят тағйирёбанда, агар мо фаъолияти пешгирикунандаи иқтисодӣ набарем, мо дар ин иқтисоди мо устувор шуда наметавонад. Неъматҷон Батлодозода, иқтисодчии бузург, даъват карданд ки дар таҳияи стратегияи миллии рушди ҷумҳурии Тоҷикистон то довлати Русия бевосита иштирок кунам, ҳамчун роҳбари гурӯҳи мушовирон. ва ин кор барои ман, барои амалӣ шудани ақидаҳои илмие ки ман дар самти иқтисод доштам, ниҳоят саҳми бузург гузошт. чунки ман тавонистам ва чизе ки хостам, чизе ки мехостам дар ин барнома, дар ин стратегия ворид кардам, тавонистам ворид кунаму аллакай ду марҳила ин амалӣ шудани ин стратегия гузашт. имрӯз сеюм давра амалӣ шуда истодааст. ва он масъалаҳое ки мо дар стратегия гузашта будем, ман дида истодам ки чӣ хел ҳал шуда истодааст. барои олим ҳамин басанда аст. кори диссертатсияи докторим таҳти роҳбарии профессор Нуреев Рустем Маҳмудович ҳимоя кардам дар шурӯи академик Каюмов Нуриддин Каюмович, ки дар ҳамин академия вуҷуд дошт, дар вазорати иқтисод буд. баъд аз тасдиқи кори диссертатсионим, баъд аз 4 сол профессор шудам. таҷрибаам хел буд. ман декан будам, декани факултети иқтисодии донишгоҳи молия ва иқтисод, ва дар ҳамон давра профессорима гирифтам.
ҳамонто ки профессория гирифтам баъд мурори замон кади бо маҷлиси намояндагон ба кор шурӯъ кардам, интихоб шудам ҳамчун вакил аз Истарашан ва кор кардам, ҳамчун вакил кор кардам, ҳамчун раиси кумитаи илму маорифу фарҳанг ва сиёсати ҷавонони маҷлиси намояндагони маҷлиси олӣ кору фаъолият кардам. баъд аз вай директори институти иқтисодиёт ва демография шудам. дидам ки бузургтарин даргоҳи илм дар тоҷикистони мо ин академия аст. Саид Муродзода дар ҷодаи илм, дар методологияи тадқиқотҳои илмӣ, дар таҳия ва коркарди стратегияҳои рушди иҷтимоии иқтисодии мамлакат даст заданд. яъне ки иқтисоди кушоди Тоҷикистон дар давраи соҳибистиқлолӣ ва тамоилҳои шомил гаштани он ба иқтисоди ҷаҳон, ҳамин масъала ба даст заданд ва ҳамин масъала дар стратегияи муносибатҳои байналмиллии Тоҷикистон низ ақидаҳое ки дар китоби ҳамин Саид Муродзода таҳлил шуда буду, таҳқиқ шуда буд, пажӯҳиш ёфта буд ва натиҷагирии ҳамонҳо дар он дарж ҳам ёфтааст. ва имрӯз мана мебинем ки аллакай Тоҷикистонро ҷаҳон мешиносад ва ҷаҳон Тоҷикистонро мешиносад. این خیر آبروی اعتبار عرصه جهانی و مناسبات های بین المللی در چقدر سازمان های بین المللی اشتراک فعال در سازمان همکاری شانگهای، در سازمان مثال اتحاد دولت های مستقل و غیره که اینجا اعضا هست، اعضای فعال هستند. این همش اساسای کانسپتی علمی دارد که در اثرهای سید مرادزاده انعکاس یافته بود. навоварии илмии профессор Лутфулло Саидмуродзода дар таҳияи усулҳои мутобиқсозии нишондиҳандаҳои макроиқтисодӣ бо омилҳои демографӣ ифода меёбад. ӯ яке аз аввалин муҳаққиқонест, ки масъалаи ҳамгироии демография ва сиёсати иқтисодиро дар сатҳи назариявӣ ва амалӣ баррасӣ намудааст. ин равиш имкон медиҳад, ки иқтисоди миллӣ ҳамчун низоми зинда ва тағйирёбанда дарк карда шавад. профессор Лутфулло Саидмуродзода муаллифи даҳҳо китоб, монография, васоити таълимӣ ва садҳо мақолаҳои илмӣ мебошад. мақолаҳои ӯ масъалаҳои рушди макроиқтисодӣ, муҳоҷират, сиёсати иҷтимоӣ ва амнияти иқтисодиро фаро мегиранд. китобҳои дарсии ӯ дар омода намудани мутахассисони соҳаи иқтисод нақши муҳим бозиданд. осори илмии ӯ барои донишҷӯён ва муҳаққиқон ҳамчун манбаи боэътимод хизмат мекунанд. дар ҷаҳон дар муддати 3 дақиқа як китоби иқтисодӣ ба чоп мебарад. анака тасаввур кунед чӣ қадар китоб чоп шуда истод. китобҳои иқтисодия дар назар дорам. иқтисодчӣ пеш аз ҳама бояд методологияи илма, методикаи илм омӯзад, ки тавонад аз ҳамун миқдори калони иттилооте ки иқтисодӣ мебиёяд, аз ҳамун ҷидо карда, манфиатдор карда корро пеш барад. анамин барои ман интихоби мавзӯи ман иқтисоди кушоди ҷумҳурии Тоҷикистон буд. анамин мавзӯи илмии ман ба ҳамин бахшида шуд. зиёда аз 300 таълифоти илмӣ дорам. аз онҳо 28 китоби илмӣ аст, 10 китоби дарсӣ аст ва як чандта васоити таълимӣ. бештари китобҳо ба фаъолияти берунии иқтисодии ҷумҳурии Тоҷикистон бахшида мешавад ва асосан аз нуқтаи назари агар методологияи илм гирем, ман бисёр хурсанд аст ки ба ҳамин кор машғул шудам. ду масъала ман аз нуқтаи назари худам он масъала дар илми иқтисод бардоштам. ин пеш аз ҳама дар доираи назари институционалии замонавӣ ин таҳияи консепсияи хароҷотҳои фидуциарӣ, назари институционалӣ, яъне хароҷотҳои дар пайдо кардани иттилоот дар бораи иқтисодиёт. ана ҳамин барои Тоҷикистон мо таълиф кардем. ва дуюм масъала ин асоснокунии сиёсати пешгирикунандаи иқтисодӣ дар даврони имрӯза. устод Саид Муродзода Лутфулло Ҳабибулло дар рушди илми тоҷик бисёр муваффақ аст, чаро ки зиёд нафаронеро ба ҳайси
олими оянда, яъне нафароне ки дорои унвон ва дараҷаи илмии оянда буданд, тарбия намуданд, корҳои илмии тадқиқотиашонро кӯмак намуданд ва ба ҳамин васила онҳо низ ҳимояҳои диссертатсияҳои худашонро ба анҷом расонида, айни замон барои рушди илми тоҷик, барои рушди соҳаҳои гуногуни иқтисоди миллӣ айни замон фаъолият карда истодаанд. Дар баробари оне ки устод шогирдони зиёдеро тарбия намудааст, ба воя расонидааст, ба ҷодаи илм фаъолиятҳои гуногуни корӣ роҳнамо намудааст, инчунин устод бисёр китобҳои хубам рӯи кор овардааст, ки он асарҳо ҳам китобҳои дарсӣ ҳастанд, ки айни замон низ донишҷӯён аз онҳо истифода мебаранд ва он асарҳо инчунин асарҳои илмӣ ҳам ҳастанд аз қабили монографияҳо, ки нафароне ки ба корҳои илмии тадқиқотӣ машғул ҳастанд, онҳо низ аз маводҳои устод барало истифода бурда истод. Саидмуродзода Лутфулло соли 2024 ҳафта дастурамали таълимӣ нашр кардааст. Як китоби таҳия кардааст, ки соли 23 баромада буд, таърих ва иқтисоди тавъаманд, асарҳои мунтахаби Ҳабибулло Саидмуродов, падараш, барои падараш. Дар инҷа ҳар як боб, ҳар зербоб як ҳадаф, як вазифа иҷро мекунад. Яке аз зербандҳо ба экспедитсияи илмӣ тадқиқотӣ бахшида шудааст ва асос барои таҳияи тайёр кардани нақшаи ҷойгиркунии қувваҳои истеҳсолкунанда буд ҳамон вақт. Аммо имрӯз ҳам аҳамияти худро гум накардааст ва ишора ба ҳамин шудааст, ки имрӯз ҳам ҳамин чунин экспедитсияҳо аҳамияти зиёде дорад. Солҳои 2021-22 китоби дар бораи минтақаҳо, иқтисодиёти минтақаҳои кишвар баромада буд ва он асос шуд барои таҳияи нашр кардани китобҳои хеле зиёд дар соҳаи иқтисодиёти минтақавӣ. Яке аз ин китобҳо самтҳои асосии такмини инфросохтори рушди минтақаҳои кишвар, индустриалию инноватсионӣ ва дигаре соли 2025 чоп шудагӣ буд. Ин давоми ҳамин китоб аст. Асос ибтикор ва баррасии ҳамин масъалаҳо Саидмуродзода Лутфулло аст. таҳқиқоти профессор Лутфулло Саидмуродзода дар конфронсҳо ва ҳамоишҳои байналмилалӣ муаррифӣ гардиданд. мақолаҳои ӯ дар маҷаллаҳои хориҷӣ низ нашр шуданд, ки аз эътирофи байналмилалии фаъолияти илмии ӯ шаҳодат медиҳанд. ин ҳамгироӣ бо ҷомеаи илмии ҷаҳонӣ ба рушди илми иқтисодшиносии миллӣ мусоидат намудааст. ман фахр мекунам, ки дар конференсияҳои бисёр дар сатҳи байналмилалӣ баромад кардам, аз номи пеш аз ҳама номи давлати худам, аз номи тоҷикистоён. ман дар бисёр давлатҳо баромад кардам, аз япония ва штатҳои амрико, ғарбу шарқу қариби 58 давлатро ман мур кардам ва дар унҷо баромад кардам. китобҳои бисёр бароварда будем, дар Литва бароварда будем, дар Россия бароварда будем, дар Африко китобҳои истифода бурда истоданд дар бораи иқтисоди Тоҷикистон, дар бораи таҷрибаи иқтисоди ворид шудани Тоҷикистон ба иқтисоди бозоргонӣ ва иқтисоди ҷавон. ҳамчун китоби дарсӣ, на танҳо дарсӣ, китоби мизии кормандони иҷрокунанда. дар Ҳиндустон, дар Ирон, дар Хитой, дар қариби ҳама давлатҳо иштирок кардам ҳамчун намояндаи илми тоҷик. аз ин коро фахр мекунам. устод Саидмуродзода Лутфулло Ҳабибулло соли 1987 рисолаи номзадии илмии худро ҳимоя намуданд. соли 2006 бошад доктори илм шуданд, соли 2010 бошад профессор шуданд ва соли 2017 ба ҳайси узви вобастаи Академияи Миллии Илмҳои Тоҷикистон интихоб шуданд. солҳои 2010-2015 Саидмуродзода Лутфулло Ҳабибулло ба ҳайси вакили маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон интихоб шуданд. ҳамзамон аз соли 2013 то соли 2015
дар маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон ба ҳайси раиси кумита оид ба масъалаҳои ин ва маориф фаъолият намуданд. устод Саидмуродзода Лутфулло Ҳабибулло соли 2004 бо медали хизмати шоиста ва соли 2021 бошад бо унвони фахрии корманди шоистаи ҷумҳурии тоҷикистон сарфароз гардонида шуданд. ҳамчун омӯзгор профессор Лутфулло Саидмуродзода ба ташаккули тафаккури таҳлилӣ ва мустақили донишҷӯён аҳамияти хоса медиҳад. ӯ бар он назар аст ки иқтисодшинос бояд на танҳо назарияро донад, балки қобилияти таҳлили воқеиятро дошта бошад. дар давоми фаъолияти худ ӯ ба чандин унвонҷӯ раҳнамоӣ намудааст. шогирдони ӯ имрӯз дар муассисаҳои илмӣ ва сохторҳои давлатӣ фаъолият доранд. ба андешаи ӯ барои ташаккули мактаби илмии иқтисодшиносӣ зарур аст ки таҳқиқоти аслӣ, истифодаи методологияи муосир ва ҳамгироӣ бо таҷрибаи байналмилалӣ таъмин карда шавад. дар давраи аввали муаллимӣ мо методологияи марксистия истифода мебарем. имрӯза ман истифода мебарам ин методология, лекин аз кадом нуқтаи назар? пеш аз ҳама аз методологияи таҳлили вазъияти иқтисодӣ. ман доимо шогирдонам мегӯям, мо бояд ҳамина методологияи умумият, хусусият ва махсусиятро дар ҳар як таҳлил бояд ҷудо кунем. ин роҳнамо мешавад барои ҳар як таҳлилгар, дар ҳар як корманди илм. ин таҳлилгар аввал умумият бояд донем, хусусият муайян кунем ва махсусиятро пеш барем. ана методология ҳамин. дар ин методология албатта дигар методҳои таҳлил ва синтез ва дигар истифода мебарад. ина бояд ҳатман ҳар як таҳлилгар ёд гирад, истифода барад дар корҳои олимиш. вазифаи асосии ҳар як корманди илм тарбия кардани шогирдон аст. зиёда аз 40 шогирди номзадӣ тайёр кардам. ҳар як олим бояд мактаби худро дошта бошад. бо шогирдон мо кор карда истодем, мактабро пеш бурда истодем. баъзе нишондиҳое ки мо нақша гирифта будем, арзёбӣ карда будем ва пешниҳод карда будем, аллакай амалӣ шуда истодем, нақша дида истодем ки чӣ шуда истодад. ҳақиқатан илми эконометрикӣ, илми истифодаи математика дар иқтисодиёт ин ниҳоят замонавӣ аст. ина ман даъват мекунам ба шогирдо ки албатта истифода барояд. устод Саидмурод Лутфулло Ҳабибулло асосан мутахассиси соҳаи назарияи иқтисод аст, вале вобаста ба пайдо шудани самтҳои нав дар рушди илми иқтисодӣ ӯ шахсе аст ки метавонад худро мутобиқ кунад. дарҳол ӯ масалан дар самти моделсозӣ кор мекунад, дар самти рақамикунонии иқтисод, дар самти рушди иқтисодоти сабз, дар самти рушди иқтисодоти инноватсионӣ, яъне ҳама самтҳои ҳозирзамон, самтҳои ки ба талаботи имрӯза ҷавобгӯянду бояд ки мо дар он самтҳо кор кунем, ӯ дар ҳама самтҳо кор мекунад, чунки заминаи илмияш хеле бақувват аст. ӯ ба ҳар мавзӯе ки агар даст расонад, ӯ муваффақона аз ӯҳдаи иҷрои ӯ мебарояд. ӯ муваффақона метавонад исбот кунад ки масалан чанд соли гузашта равандҳои иқтисодӣ чӣ гуна буданд ва дар ин асос равандҳои иқтисодӣ чӣ гуна мешаванд. вазифаи мо таҳлили вазъият аст, онче ки буд, ва дар асоси ин таҳлилҳо ва дар муқоиса ба рушди иқтисодии кишварҳои дигар ва таҷрибаи ҷаҳонӣ пешбинӣ кардан аст ки бояд мо чӣ гуна рушд кунем. мо бояд аз кадом методҳо, аз кадом навовариҳои ҳозирзамон истифода барем, то ки самаранокии рушди иқтисодии хоҷагиҳоро таъмин кунем ва ӯ дар ин самт беҳтарин аст. бо ташаббуси устод таъсиси шӯрои диссертатсионӣ дар назди институти иқтисодиёт ва демография ба роҳ монда шуда буд ки дар ин давра зиёда аз 59 нафар унвонҷӯён бо муваффақият рисолаи илмӣ ҳимоя намуданд ва ин ҳама дастовардҳо сабаби он гардид ки дар соли 2016 муассисаи давлатии институти иқтисодиёт ва демографияи академияи миллии илмҳои тоҷикистон яке аз беҳтарин муассиса дар соли 2016 эътироф гардид ва бо ифтихорнома ва мукофотҳо сарфароз гардонида шуд.
فعالیت علمی و آموزگاری پروفسور لطف‌الله سیدمرادزاده نمونه اقتصادشناسی دارای مسئولیت ملی و تفکر استراتژی می باشد. او با پیوند نظریه و عملیه، تحقیق و تطبیق، آموزگاری و راهنمایی در رشد علمی اقتصادی کشور سهمی ارزنده گذاشته است. میراث علمی او نه تنها مجموع اثرها بلکه مکتب اندیشه و تحلیل است. در شرایط جهانی شوی و تغییرات با سرعت اقتصادی، چنین محققان پایه‌های استوار رشد دولت را تحکیم می‌بخشند. علم برای او کسب نیست، بلکه رسالت است. رسالت تحقیق، آموزش و خدمت به جامعه. با تکیه به تجربه علمی و نگاه استراتژی می‌توان گفت که دورنمای رشد اقتصادی تاجیکستان به طور مستقیم به توسعه تحقیقات علمی، استفاده معلومات دقیق دموگرافی و تطبیق سیاست اساسناک وابسته می باشد. راهی که محققان چون او با مسئولیت علمی پیگیری می کنند. فعالیت چندین ساله علمی و آموزگاری پروفسور لطف‌الله سیدمرادزاده ثابت می‌سازد که ماکرواقتصاد و دموگرافی اقتصادی در شرایط تاجیکستان نه تنها سمت تحقیقاتی بلکه زمینه استراتژی رشد ملی میباشند. نوآوری‌های علمی او در همگرایی، تحلیل آماری، مدل سازی اقتصادی و بررسی واقعیت‌های اجتماعی افاده یافته به سیاست اقتصادی کشور زمینه تحلیلی فراهم آوردند. در برابر این، فعالیت آموزگاری او در تربیت محققان جوان و تشکل مکتب ملی اقتصادشناسی سهمی نظر است دارد. بینندگان عزیز، اینجا رسیدیم به انتهای برنامه امروزه صاحب خیرات. تا دیدار دیگر، سالمی کامل به شما تمنا می نماییم.